салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар имрӯза видео ман мехоҳам якчанд куртаҳои туркиву бишкека пешниҳод кунам ва нархошаш мода гап занам. Ҳамаи куртаҳо ҳастанд ва касое ки мехоҳанд ки дархост кунанд, куртаҳо дар Русия қарор доранд ва дар муддати кӯтоҳ тавассути почта ба шумо мерасонанд. Ҳамин курта бинед чӣ хушрувай 1300 рубл паплинай, плотный паплини ғафсай. Марҳамат. Бисёр куртаи ваяй зебояй нағз мехаранира. Куртаи дигаре ки ҳаст и тонки бамбука, яъне бамбуки тунук, и двойкаяй куртаву поча. На касое ки мехоҳанд марҳамат бинанд ва дар он рақамое ки ма мондагим занг зада дархост кунанд. И размери 44 мондагиай, нархаш 1000 рублай. Двойка 1000 рубл. Касое ки хеле гуфтам хоҳонанд, хоҳишмандам, ба ҳамин рақамое ки дар рӯи экран дида истодаед метавонед занг зада дархост кунед куртара. Куртае ки дигар ҳаст и куртаи Versace Velour, бисёр куртаи хушрӯ, размери 52, нархаш 1500 рубл. Марҳамат. Тамошо кунед, тамошобинони азиз. Остиноша бинед, остинош манжетай, баъд пешаш нигин дора бо Versace нависагай. Остиношам ҳамин хел, дар остиношам ҳамин хел логотипи Versace нависагай. Рангаш сирхи ҷигарияй, бардови монанд, фиолетови монанд ҳам хелияй. Куртае ки ҳаст айни ҳол мебинед клеткагӣ, бисёр куртаи хадавой, хеле ки мегӯянд пешош тугмае, вале ҳамчун кнопка кардагиай, размери 46 мондагиай, 1400 сум рубл, 1400 рубл нархшай. Дарози хушрӯай. Касоне ки аз ҳамин намуд гирифтан мехоҳанд, нависед ва бопурратар дар бораи нархнавош пурсед. Анаи куртаям бисёр куртаи хушрӯ, велюр, размери 42ай, вале балшмеркай, духтиш ранги куртаи тоҷикӣ 1700 рублай. Бинед пеш ранги куртаи кокеткадорай, нархаш 1700 рубл. Поёнош намхе кушоти хушрӯ меиста, ба остинош замок дора, нигин дора, замок дора. Маълумоти пурратара бо метавонед ки тавассути ҳамун рақамое ки занг мезанед, фақат дар WhatsApp ва имо занг занед дар ҳамун рақамое ки ма мондагим. Бо ҳамун духтарак мустақилона бо савдогар гап мезанед. Куртаи дигаре ки дариҷа пешниҳод шудагиай, и куртаи паплин 1300 рублай ва ёш ҳастай, размерош ҳастай. Миёнашанам хе бантик меоя, банд меоя. Шумо метавонед ки миёнаша притайли кунед, метавонед ки вай кунед, озод монед. Набинед, бисёр гули хушрӯ дора, паплини ғафсай. Марҳамат. Паплини туркияй, тамошобинони азиз. Куртаи дигаре ки ман мехоҳам шумода пешниҳод кунам, и двойкай, ай чанд рангаш ҳастай, и кати почашай. Бинед чӣ хушрӯвай. Туркия 1600 рубл. Материалаш туркияй, аниқтараш. Духтшам аҷоиб, духти хушрӯвай. Шумо метавонед ки бо анами рақаму занг зада бопурратар дар бораи размерош ва дигар рангош пурсон шавед. Тавассути видеовизов мисол шумода бо дигар рангоша нишон медиҳам савдогар, пурра бо мефаҳмона материалу дигар чизоша ва баъдан метавонед ки шумо харидорӣ кунед мустақилона аз худи анамин савдогари чунин куртаҳо. Бинед чӣ хеле ки медонед дар Русия доставка ҳаст ва доставка дар худи Русия боша хеле дар муддати хеле кӯтоҳ ба шумо омадан мераса. Бинед 1600 рубл. Анаи куртаи однотонишам хушрӯвай, як ранг 1400 рублай. Паплинай ваяш, материалаш ранги бежевый. Фасонша бинед. Фасоншам бисёр аҷиб духтагиай.
боварӣ дорам, ки ба бисёре аз духтарони мо, хусусан шахсое ки сатр мебанданд, бисёр хушрӯ меистанд. И намуди турки духтагиай, фасони турки духтагиай. ина тамошобинони азиз, киртаи дигаре ки ман мехоҳам шумода пешниҳод кунам, и паплинай, паплини ғавси хушрӯ пешошо намихе гипюркати оро додаги шидагиай 1100 рубл. ина поёншам бинед. Рангаш ранги ваяй, свети ҷинсияй. бисёрам паплини хуб. 1100 рубл вобаста ба нарху навош, аниқтарш вобаста ба размерош ва истеҳсолаш аз худи фурӯшанда пурсон шавед. ана киртаи ҷинси туркӣ 2100 рубл вишивка задагиай. бисёрам ҷинси тозаи хушрӯ, якум сорт, на марҳамат бинед 2100 рубл. размерош ҳаст ва бо занг зада аниқтар кунед аз худи савдогар. мебинед вишивка задагиай. остинош 3/4 мешава ва касое ки мехоҳанд остини дароз, марҳамат остини дарозам ба ҳазур метавонед ки шумо истифода баред. киртаи дигаре ки ман мехоҳам шумода пешниҳод кунам, и паплинай 1200 рубл нарх дора. паплини ғавси хушрӯвай, киртаи ваяй балшимерка духтагиай. пешаш намихе тугмакати шахсоне ки мисол мехоҳанд размери калон, марҳамат бинед. бисёрам паплини хушрӯ, паплини ғавси мулоим материалаш ва духчам бисёр зебояй. муроҷиат кунед, баъдан баъд харидорӣ кунед. киртое ки имрӯз ман нишон додастам ҳамаш наванд, бори навай, яъне шумо да ягон маротиба пешниҳод кардагӣ набудем ва имрӯз бори аввал аст ки пешниҳоди шумо гардидааст. и кирта боша барои наврасонай 1300 рубл, барои намин 14-15 солаҳо мешава. намазник боринай, намихе румолош часпидагиай худашда 1300 рубл. материалаш софтай. ина касое ки барои духтарчиҳошон харидорӣ кардан мехоҳанд, марҳамат бо пратар видеовизов катӣ аниқ кунед, бинед, ватсап катӣ занг занед ва баъдан метавонед ки шумо харидорӣ кунед. ана киртаам бисёр хушрӯва. и ҷинси туркӣ, нархаш 2200 рубл. бисёр ҷинси ба ҳазур, ҷинси чӣ хеле мегӯянд кушод, касое ки мехоҳанд ки кушоти хеле ба ҳазур бошад ва духти туркӣ дора. ана 2200 рубл. касое ки медонанд мо ҷинси арзонам дорем, 1100 рублям дорем. шумо метавонед дар бораи ҷинси 1100 рубля мустақилона анамин занг зада ба ватсап, анамин худи савдогар аниқ кунед ва сурача шумода пешниҳод мекунанд. киртае ки озима шумода пешниҳод мекунам, ана бинед 1500 рубля. и двойкаяй, аз тагиш сарафан дора, сарафани беостин ва аз болош намихе балирошка дора, маҳкамаи пешаш. бисёрам киртаи хадавой, фирмашам фирмаи нағз, размери 42 мондагиай, вале балшимеркаи размери 42 то размери 46 мешава. на марҳамат хоҳишмандо метавонед ки муроҷиат кунед доир ба анамин киртаҳо. тамошобинони азиз, анаи вая мехоҳам шумода пешниҳод кунам то ин ки материалша бинед. и материалаш амхе вая резинкаяй. дигари киртае ки ман мехоҳам шумода пешниҳод кунам, и киртаи бамбукай 1400 рубл нарх дора. размерош ҳастай. и бамбуки туркияй. тамошобинони азиз, анамхе гулмайда, бисёрам гулҳои хушрӯви аҷиб, рангшам бисёр ранги хушрӯвай. 1400 рубл нархаш.
на марҳамат тамошо кунед. Духтуш духти Туркияй. Ками фасонош. Пешакаш анам хе хуш ромадаге. Ана ина муд куртаам куртаи нағзай. И ваяй. Трикотажи хебеяй. Гламур фирма. Размери 50 дора. 1500 рубл нарх дора. Остинош вискозая. Фасоншанам хел. Ранги крестьянкай пешеш. Ранги крутои крестьянка. Всё ранги нағз дора. Гулшам бинед, гули бисёр аҷиб. Ана ина мучам трикотажай материалаш, спортивный стиль, свети хаки. 1400 рубл нарх дора. Пешеш кнопкаяй нимуш. Ва баъдан бо намхез сангчо оро додаштагиай. Инчунин намхез нак дора ки намудиира ҳамчун вай киртаи спортивни буре мекунам. Худаш дарози хушрувай. Доир ба размерош занг зада пурсед. Кадом размере ки шумо дар курай. Бо занг зада аниқ кунед тамошобинони азиз. Ози ма бо дигар намудчам нишон метиҳам. Небинед? Поёнуш чӣ хел омадаге, ҷои поистуш. Ана ина муд курта. И куртара бинед ранги рубашка духтагиай. Чӣ дора? Киса дора, гребондор. На марҳамат. Рангаш цвети хаки. И размерои майда мондагиай тамошобинони азиз. Касое ки хоҳишманданд. Бо чӣ хеле гуфтам размерша занг зада аниқ кунед аз худи анамин савдогар. Паплини ғафси нағзай. На марҳамат иҷада бо вайш ҳастай. Логотипи фирмаш ҳастай. Паплиниш паплини Туркияй. Ва духчам бисёр духти аҷоибай. Рубашка баринаю, поёнушам хе куртабори мерава. Ана ина муд куртаи вечернира мехоҳам пешниҳод кунам. Шифонаи ва бо зари зард оро додаштагиай. Нархи 1500 рублей тамошобинони азиз. Марҳамат бинед ва агар хоҳишманд бошед метавонед чӣ хеле ки нав гуфтам ва бо такрор мекунам ки занг зада дар бораи янамин размерош пурсон шавед. И куртора дар муддати кӯтоҳ ба шумо бурда мерасонам дар тамоми Русия. Хулоса марҳамат бинед, бо мо бошед ва видеоҳои ояндаи моро интизор бошед тамошобинони азиз. Умедвор ҳастам ки имрӯз